рӯи нақша, аз рӯи маслиҳатҳои пешакӣ ба ҷои лозима ҳозир шуда будем. Вы знаете, я думаю, что Барселона с Реалом и с Манчестером не укомплектованы. Ман кӯшиш мекунам, ки як маротиб ҳамин ҷузъиётро иҷро кунам. Мы ничего, мы справимся со всем, будем сильнее. Клуби марказии варзиши Артиш ба мавсими нав омодагӣ мегирад. Барномаи Футболи тоҷикро имрӯз ба омодагии ин дастаи лигаи олии мамлакат бахшидем. Аввалин чизе, ки дар тамрингоҳи даста ба назар расид, ин чеҳраи норозиёнаи масъулин ва сармураббии даста аз шароити мавҷуда буд. Мо бо масъулини майдони марказӣ маслиҳат карда будем, ки онҳо ба мо ҷои либоси варзишӣ медиҳанд. Мутаассифона, имрӯз, чӣ хеле ки шумо мушоҳида намудед, ин ба мо дастрас нагардид ба сабабҳои номаълум, вале мо аз рӯи нақша, аз рӯи маслиҳатҳои пешакӣ ба ҷои лозима ҳозир шуда будем. Хайр, ин кори мо нест, ин аз мо вобаста нест. Агар мо гӯем, ҳоло зимистон аст, зимистон аст ва мо дар берун, дар ҳавои берун, офтобӣ ҳам бошад, сард аст, мо дар берун либос мекунем, ҷои оббозӣ нест, дастрӯшӯӣ нест ва ин ба таъсири худро мерасонад барои он футболбозоне, ки ба майдон меоянд, аз ҷиҳати рӯҳан ба онҳо таъсирбахш аст. Агар аз сари ифшои бархе аз нуқсу иллатҳо бигзарем, пас ба гуфти сардори даста Хабир Давлатов, дар қиёс ба мавсими пор клуби марказии варзиши Артиш сари вақт омодагиҳои худро оғоз карда, ҳайат аз муоинаи тиббӣ гузаштааст. Мо шурӯъ аз 6 январи соли ҷорӣ ба тамринҳо шурӯъ намудем. Дирӯз даста пурра аз муоинаи тиббӣ гузаштанд. Ҳайати даста, гуфтан мумкин аст, ки ба пуррагӣ мо ба ҳама бозингарон шартномаҳоро бастем, фақат интизори шурӯи мавсим ҳастем. Ҳамин қадар сол футболбозони дастаи футболи КМВА, рости гап, бор тариқи мушкил аз муоинаи тиббӣ мегузаштем, чунки як қисми таҳлилҳои лабораторӣ дар госпитали ҳарбӣ гузаронда мешуд, қисми дигараш дар дармонгоҳи рақами 10. Баъд ҳама ин таҳлилҳоро ҷамъ намуда, мо ба диспансери варзишӣ мебурдем, баъд аз муоинаи тиббӣ мегузарондем. Имсол ба шарофати роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Кумитаи тиббии Федератсияи футболи Тоҷикистон кори мо, духтурон ва роҳбарони даста, хеле осон гардид, чунки ҳамаи футболбозон дар як ҷо, дар маркази профилактикии дармонгоҳи рақами 5, дар ҷое ки марказонда шуда буд, аз таҳлил, аз муоинаи тиббӣ гузаштанд. Хурсандиовар он буд, ки ҳамаи ташхисҳо сари вақт иҷро шуданд ва ғайр аз ин як навигарии дигар дар он буд, ки велоэргометр барои бозингарон дастрас карда шуд ва мо аз ин бениҳоят хурсанд ҳастем. Агарчи ҳайати дастаро чанд нафар тарк гуфтааст, аммо он боз ҳам аз шумораи бозингарони пуртаҷриба ба гунаи Дилшод Восиев пурра гашт. Ба даста мо имсол дарвозабони зодаи Украина ва алон дар Федератсияи Русия иқомат дорад, Иван Пономаренкоро даъват намудем ва ҳамчунин бозингари марказӣ Артём Гайдаш аз давлати Украина ва инчунин Дилшод Восиев, бозингари ботаҷрибаи тими мунтахаб Истиқлол Хуҷанд, даъват гардидааст ва ҳамчунин Баҳовиддин Холиқов аз дастаи Куктош дарвозабон ба мо пайваст ва инчунин Фирӯз Бобиев аз дастаи Парвоз бо мо пайваст. Мебинам, ки Нуриддин Давронов ҳам инҷо машқ мекунад бо бачаҳо. На, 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 ӯ хоҳиш кард як рӯз, 2 рӯз бо бачаҳо. Он нақшаи худашро дорад, хоҳиш кард, мо иҷоза додем, ки бо бачаҳо машқ кунад. Команда вся укомплектована уже? Ну, вы знаете, я думаю, что Барселона с Реалом и с Манчестером не укомплектованы. Поэтому каждый ищет, хочет найти лучше, каждый хочет найти, так сказать, чего-то такого. И я ожидаю, что вдруг вот где-то в Таджикистане появятся, так сказать, те, кого заинтересует, в частности, и клуб, и, может быть, так сказать, и мои подходы к тренировкам, и те ребята, которые играют. И мы надеемся, что будет. Тем более такой турнир, насколько мне известно, и огромное количество Заявки допускаются, и замен много, и можно, так сказать, смотреть легионеров с тем, чтобы на просмотр. Это хорошее дело. Я считаю, что хорошее дело. Это поможет в целом командам и нам, в частности, лучше укомплектоваться. Ба гуфти табиби даста, мутобиқшавии бозингарони нав дар даста хеле хуб пушти сар мешавад. Фикр мекунам, ки он футболбозоне, ки аз берун ба мамлакати мо ворид гаштанд, онҳо аллакай дар давоми 2-се рӯзи охир аллакай мутобиқ шуданд. Чизи фарқкунандае, ки мо ин ҷо мушоҳида кардем, ин ширкати бевоситаи сармураббии даста дар раванди омодагӣ ба машқи имрӯза буд. Алъон бо ин мураббии украинӣ шартномаи яксола баста шудааст, аммо дар сурати барор ва нобарорӣ низ бо роҳбарият забон ёфтан мумкин аст, мегӯяд ӯ. Ну, у нас, в общем-то, довольно-таки, я считаю, что честные отношения, по крайней мере, с господином Довлатовым. И мы понимаем друг друга, о чем речь идет, поэтому у меня нет даже сомнения, что, в общем-то, если будет какой-то взаимный интерес, то мы найдем общий язык. И вместе с тем, если будет крайнее расхождение, то мы тоже как-то будем стараться все сделать, чтобы, в общем-то, команда не пострадала и в целом, в общем-то, чтобы могла достойно выступить в чемпионате. Чизе, ки имрӯз ӯро нороҳат кардааст, ин камбудӣ дар шароити мавҷуда буд, ки дар боло зикр кардем. Это очень сильно влияет на процесс. Прежде всего психологически, потому что это верх того, что называется непрофессиональный подход к делу. Тем более, что несложно организовать, просто несложно. Почему так? Не знаю. А вы ожидали увидеть именно такую ситуацию? Если честно, нет. Нет. Я понимал, что мы тренируемся не на своей базе. Я понимал, что могут быть стыковки. Я человек, в общем-то, ну, мягко говоря, может быть, и чуть-чуть резкий, но я не стараюсь найти конфликт. Я стараюсь найти компромисс нормальный и уступить. Вот, к примеру, мы вчера тренировались в тренажерном зале. И чисто психологически я видел, что ребята ну, зажаты очень сильно, уставшие. Это для них работа, которая, ну, она мало приносит удовольствия, когда на дорожке, когда барьеры, когда тренажерный. И мы пришли сюда, и мой ассистент, пока Маншот переговорил и с своими коллегами, а ребятишки играли, у них было там четверть поля. Ну, время было не наше. Мы сделали там квадраты, минимум внимания, и люди нам пошли навстречу. Мне просто приятно, что вот такой, вроде, казалось бы, конфликтная могла быть ситуация. Мы решили, поблагодарили своих коллег, и все было хорошо. Машқи даста бештар аз 2,5 соат тӯл кашид. Ба андешаи мо, ин андаке зиёд буд, ба гуфти сармураббӣ, не. Футболбозон низ мушкил будани машқро инкор намекарданд, аммо ин мушкилӣ дар бозиҳои расмӣ кӯмак хоҳанд кард. Здесь тяжеловато физически, тренер очень зациклен на физическую подготовку, но мы ничего, мы справимся со всем, будем сильнее. Тренировки тяжелые, сейчас у нас физическая подготовка, много бегаем, прыжковой работы очень много и немножко уделяем на поле времени. Они не жалуются на это? Не, ну как, больше будет гораздо, это все пока игрушки какие-то, ну будет больше гораздо просто. А как по-другому, скажите? Если команда должна пробежать там от 115 до 125 километров за игру, чем это достичь? Каким образом это сделать? Сармураббии даста чандон майли тактика надорад, ҳарчанд дар бозии дилхоҳ даста як тактикаи муайяне мавҷуд аст. Я поэтому о тактике — это такая тема. Тем более, ну кто вас посвятит какие-то тактические действия своей команды? Все скажут вокруг да около. Поэтому лукавить и врать я не буду. Ну, а какие позиции вы считаете, еще надо укомплектовать? Ну, я вам это не скажу точно. При всем моем глубочайшем к вам уважении. Позиции, позиции все. Все позиции. Но у нас есть то, над чем бы нам хотелось работать. Айни замон машқҳои физикӣ, тактикӣ, зиёдтар физикӣ, барое ки ин як замоне ҳаст, ки бояд ки омодаи физикӣ зиёдтар бошад. Омодагии физикӣ дар рафти бозиҳо барои ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон бо корҳои тактикиро пеш мебаранд. Ба хотири фаҳмидани мавқеъҳои заъфи даста мо суолро аз паҳлӯи дигар додем, аммо Сергей дар ин росто андешаи худро дошт. Если будет возможность купить Рамоса или Роналду, кого бы вы взяли? Я бы взял хорошую шурпу и кайлу и съел бы с удовольствием. Ҳини машқи бачаҳо мушоҳида кардем, ки онҳо аз як ҷузъиёти хеле аҷиб, партофтани тӯпи 3 килограмма аз аут ба бозӣ, Истифода мекунанд ва мана ин тӯб дар дасти ман ҳаст ва воқеан ман эҳсос мекунам, ки ин тӯб хеле вазмин аст ва чӣ гунае ки дар ин ҷа мутахассисон гуфтанд, партофтани ин гуна тӯб аз аут ба бозӣ дар замони бозӣ хеле кӯмак мерасонад ба он нафароне, ки тӯбро аз аут ба бозӣ ворид мекунанд. Ман кӯшиш мекунам, ки як маротиб ҳамин ҷузъиётро иҷро кунам ва чӣ гунае ки мана дида истодаед, воқеан дар қиёс ба тӯби бозингарӣ ин тӯб хело вазнин аст, чунки 3 килограмм вазн дорад. Ман намедонам, ки аз уҳдааш мебароям ё не, аммо бачаҳо иҷро карданд ва ман ҳам кӯшиш мекунам, ки як маротиб иҷро кунам. Фикр мекунам, агар ман ҳамин тӯбро бо масофаи 2 метр бо ҳамин вазни гарон партофта бошам, дар айни бозӣ метавонам, ки ба масофаи 10 метр партоям. Два мяча в руках. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Пауза. Пошли. Имсол ҳайати шогирдони Амоншо Содатсайров, мураббии дарвозабонҳои клуб, бо ду дарвозабон пурра шуд. То машқҳои дастаҷамъонаи даста дарвозабонҳо дар алоҳидагӣ машқ мекарданд. Амоншо, кадом ҷузъиётҳоро ҳоли коркард карда истодад бо дарвозабонҳо? Имрӯз ва он 2 ҳафтае, ки мо кор кардем, ҳоло мо бисёртар дар қувваи ҷисмонӣ, бисёртар бо қувваи ҷисмонӣ, ҷаҳишҳои хуб барои мушакҳоро тайёр кардан барои ҳолатҳои техникӣ. Вақте ки мо камтар қувваи ҷисмониро хубтар кардем, ҳолатҳои техникӣ хуб мешавад. Вақте ки мо техникаи онҳоро хубтар кардем, баъд мо мегузарем ба ҳолатҳои тактикӣ. Ҳоло ки ман мебинам, аз ҷиҳати ҷисмонӣ сусттаранд ва ҳамин рӯзҳое, ки мо кор карда истоем, фақат аҳамият барои ҷисман пурқувват кардани дарвозабонҳо аст. Аз порсолара дида, имсол ду дарвозабони нав ба ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш омадааст. Ин дарвозабон аз Украина ва дарвозабоне, ки солҳои қаблӣ дар дастаи Энергетик бо ҳамроҳ бо ӯ кор мекардем, ӯ ҳам ба даста даъват шудааст. Иван Пономаренко низ алон ҳамагӣ шартномаи яксола бастааст. Ҳарчанд ӯ ҳамакнун ба даста пайвастааст, аммо дар бозиҳои расмӣ аллакай дар дарвоза истоданро омодагӣ дорад, агарчи мураббӣ мегӯяд, ки бархе аз ҷузъиёти дигар коркард шуда истодааст. На какой срок вы контракт подписали с ЦСКА? Ну, пока что на год. Если завтра начнется чемпионат, вы будете стоять в ворота или кто-то другой? Это не я решаю, это тренерский штаб решает. Все-таки вы готовы? Конечно, всегда готов. Айни замон киро дар чаҳорчӯба дидан мумкин аст? Дар чаҳорчӯба он дарвозабоне, ки аз хориҷ омадааст, аз давлати Украина омадааст, маҳорати хубе ҳам дорад. Ҳоло ки қувваи ҷисмонӣ каме сусттар аст, ман кӯшиш мекунам, ки то саршавии он мусобиқоте, ки дар ҳафтаи пешомада ҳаст, кӯшиш мекунем, ки каме ҳам бошад, ӯро тайёр кунем. Иван мегӯяд, ҳанӯз бо Душанбе ошно нест, аммо аз таърихи Помири овозадор андаке огаҳ аст. Город я не успел еще так сильно познакомиться. Ну, я знаю, что они играли в чемпионате СССР в высшей лиге, да, то есть я читал, читал немножко. Ба гуфти сармураббӣ, ҳанӯз даста хатти машқи худро надорад, аммо ин чиз аз ҷониби раҳбарият ва ситоди мураббиён коркард мешавад. Есть характерная черта команды ЦСКА? Мы стараемся ее выработать с тем, чтобы, в общем-то, команда, чтобы были очень ярко выражены индивидуальные, а особенно групповые действия. Ну, групповые бывает, так сказать, то, что называется малые коалиции, там 3 человека, 4, 5, и бывают большие коалиции, там 5-6 человек, там, где можно было вовремя перемещаться в зону мяча, так сказать, в зону того, где перспективная перспектива развития атаки, или же в подстраховке с тем, что, в общем-то, ну, мягко говоря, не твой, вроде как, по задачам тренера игрок мог подстраховать тебя и так далее. Вот это вот, в общем-то, мне. Поэтому вы обратили внимание, что я больше ну, подсказываю, чтобы голову поднимали, смотрели, где партнеры, как это, как везде в футболе. Имсол дар Лигаи олии мамлакат 10 даста ширкат меварзад ва ин навидро дар дастаи клуби марказии варзиши Артиш бо қаноатмандӣ истиқбол намуданд. Принято решение, на мой взгляд, хорошее, потому что так чемпионат будет более конкурентный. Федерация, ну, в общем-то, поступила, я считаю, что правильно. Ба нафъи кор аст, чунки ҳам бозиҳо бисёртар мешаванд, ҳам он дақиқаҳое ки бозингарҳо дар майдон мегузаронанд бисёртар мешаванд, ба нафъи дастаи мунтахаби мо мешавад, чунки аз байни ин 10 даста сармураббии тими миллӣ метавонад ки боз ҳам он чеҳраҳои навро ба тими мунтахаб даъват кунад, бибинад ки дар он дастаҳое ки ба лигаи олӣ роҳхат гирифтанд, аз байни онҳо ҳам метавонад ки боз бозингарҳои хубро ба дастаи тими миллӣ, тими ҷавонон дарёфт кунанд ва онҳоро пешниҳод кунанд. Барои ҳар як дастаи гӯё ки гап занем бозингари профессионалӣ ҳамагӣ 21 бозӣ дар як мавсим бо назардошти бозиҳо дар ҷомҳо шояд 25-26 бозӣ ин хеле кам буд. Алон фақат дар чемпионати Тоҷикистон 27 бозӣ, ҷамъи бозиҳои барои ҷом зиёда аз 30 беҳтар шуд. Ну, я думаю, это и для страны уже переход на новый уровень. Чем больше команд, чем больше интересней. И, наверное, каждая команда будет пытаться попасть в АФК. Бо назардошти он ки клуби марказии варзиши Артиш имсол қариб пеш аз муҳлат ба машқҳо пардохта, ҳайати худро аз чанд бозингари ҳирфавӣ пурра кард, пай бурдан чандон мушкил нест ки раҳбарият пеши онҳо чӣ вазифа гузоштааст. Мо як чанд соли охир фақат як мақсад гузоштаем, пеши вазифа гузоштаем дар назди даста роҳ ёфтан барои мубориза бурдан дар ҷоми Конфедератсияи Осиё. Мо мутаассифона ба хатогиҳову иштибоҳҳое роҳ дода будем ки натавонистем ки ба мақсад расем. Чӣ хеле ки шумо медонед, дар мавсими гузашта дар қисми аввали чемпионат хеле имтиёзҳо, холҳоро, гаронбаҳоро аз даст дода будем ва дар қисмати дуввуми чемпионат хеле хуб баромад кардем ва агар натиҷаи қисми дуюми чемпионатро мо агар ҳисоб карда бароем, дастаи клуби марказии варзиши Артиши Помир тавонист ки ба ҷои аввал барояд. Имсол ки масъала ёки вазифаро мо қатъиян дар назди даста гузоштем, омодагиро барвақттар шурӯъ кардем. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳайатро пурра мукаммал сохтем. Ман фикр мекунам ки имсол ба мо даст медиҳад ки ба билохира ба мақсади ниҳоии худ расем ва ба ҷоми Конфедератсияи Осиё роҳ ёбем. Аз суҳбат бо сарвари даста фаҳмидем ки дар назди шумо роҳбарият ҷо гирифтанд дар ҳамун минтақае ки иштирок дар конфедератсияи футболи, бозиҳои конфедератсияи футболи Осиёро имкон медиҳад. Хуб, барои ин шароитҳо мерасанд ҳама? Ҳама хуб аст, яъне умедҳо ҳастанд? Бале, умедҳо ҳаст, лекин дар ҳар як даста камбудӣ ҳаст. Инро мо инкор намекунем ва бовариам дорем ки роҳбарияти даста вақто ки сарҷамъ шудем ва гуфтанд, он камбудие ки ҳоло дар пеши мо ҳаст, кӯшиш мекунанд ки бартараф кунанд ва бовариам дорам ки дастаи клуби марказии варзиши Артиш клуби боз ҳам аз солҳои пештар боз ҳам хубтар мешавад. Он вазифаҳое ки дар назди мо гузоштанд, кӯшиш мекунем ки онро ба амал иҷро кунем. Ну а какая должна стать задача перед тренером? Выиграть чемпионат, выиграть кубок. Машқи имрӯзаи даста тамом шуд ва маъмулан дар поёни ҳар машқ сармураббӣ аз кори он натиҷагирӣ мекунад. Аз суҳбат бо масъулини даста дарёфтем ки имсол клуби марказии варзиши Артиш хело мақсадҳои баланду боло дорад ва дар анҷом кардани ин мақсадҳо ва пирӯзиҳои хело бузург мо ба даста барору комёбӣ мехоҳем. Дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Аз шумо даъват мекунем ки телевизиони варзишро тамошо кунед ва ҳамеша бо варзиш бошед.